нархи болоравии гӯштро худатон ҳозир медонед, 1 кило гӯшти гов ҷояш ба 3 кило гӯшти мурғ метиҳад. Ҳозира нархи ҳозира худатон тақозо кунед ин чӣ қадар барои буҷети оила, барои халқ таъсираш мерасонад. манфиати дигараш ин аз ҷиҳати экологӣ тоза гӯшт, холестерин, таркиби гӯшти мурғанда нест. дар як моҳ аз Самарқанд 150-160 ҳазор дона тухм оварда мешавад. Аз ин мо метавонем дар ҳар моҳ 100 ҳазор дона чойҷа бароварда барои моҳпарвон, барои фермаҳое ки мо дар шаҳри Исфара иҷора гирифта ҳастем, дар ноҳияи Махшо гирифта ҳастем, дар он ҷо парвариши чойҷаҳоро ташкил кардем. тухми инкубатсионӣ ва хӯрокаи чӯҷаҳоро ки мо аз ҷумҳурии Ӯзбекистон аз шаҳри Самарқанд мо меорем, албатта аз пардохти гумрукии озод мебошанд. ҳамина худаш аз тарафи ҳукумати Тоҷикистон ёрдами калон гуфта ҳисоб мекунам.